ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, мухлисон ва алоқамандони футболи меҳан. Гузориши мустақими мо аз ҷараёни бозии даври шашуми Лигаи олии футболи Тоҷикистон бо иштироки дастаҳои ҳосилоти ноҳияи Фархор ва барқчии шаҳри Ҳисор пешниҳоди шумо мешавад. Ин бозӣ дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Фархор баргузор мегардад ва дар ибтидо биёед ба ҳайъатҳои аввалияи ҳар ду даста таваҷҷӯҳи шуморо ҷалб кунем. Дастаи мизбон дастаи ҳосилоти Фархор дар рафти рақобати имрӯза бо ҳайъати зерин майдондорӣ мекунад. Дар хати дарвоза рақами 1 Далер Азизов, футболбозоне ки дар хати дифоъ ҳастанд. Рақами 8 Абдураҳмон Нозимов, рақами 10 Япеву Капава, рақами 19 Ҳусейн Нурматов, рақами 28 Бил Обама Арсен, рақами 26 Принс Симе Ҷуниор. Дар хати ним муҳофиза рақами 70 Шаҳром Сулаймонов, рақами 63 Умарҷон Шарипов, рақами 14 Шеридин Бобоев ва рақами 30 Нуриддин Ҳамроқулов. Дар нақши ҳуҷумкунанда Далер Ёдгоров барои мо шумо нишон гузоштааст бо рақами 17, аммо метавонад мавқеи футболбозон каме дигар ҳам бошад ки дар ин бора ҳатман боз гуфта мегузорем. Алишер Тухтаев сармураббии дастаи мазкур ба ҳисоб меравад. ҳайати дастаи барқчии шаҳри Ҳисор. Дар хати дарвоза рақами 27 Шаҳобиддин Маҳмудзода, футболбозоне ки дар хати дифоъ ҳастанд. Рақами 5 Кароматулло Баракатулло Неъматуллозода, рақами 24 Меҳрубон Ғаффорзода, ӯ капитани даста аст. Рақами 15 Бахтовар Ғаюров, рақами 63 Шарафган Саидов. Ин муҳофизатгарон рақами 8 Ҷовидон Хушбахтов, рақами 44 Фирдавс Раҳимов, рақами 81 Шаъбон Наимов, рақами 9 Билол Бобоев, рақами 17 Меҳрубон Ҳамидов ва ҳуҷумкунандаи марказӣ рақами 7 Масрур Ғафуров. Сармураббии даста Юсуф Рабиев ба ҳисоб меравад. хуб, то оғози рақобати имрӯза сонияҳои башумор боқӣ мемонад ва мо интизори садои хуштаки довар Гулмуроди Саъдулло ҳастем ки сарбовари рақобати имрӯза ба ҳисоб меравад. ва ба ӯ дар канорҳо имрӯз Ҳасан Каримов аз шаҳри Норак ва Вафо Қараев аз ноҳияи шаҳри Нав кӯмак мерасонанд. довари эҳтиётӣ Шаҳбоз Зардов аз шаҳри Душанбе. Инак бозӣ шурӯъ шуд ва аз маркази майдон тӯбро футболбозони дастаи мизбон ба бозӣ дароварданд. ҳамчунин бояд шахсони расмии боқӣ мондаи рафти рақобати имрӯзаро ҳам ба шумо шинос кунам. Инҳо довари эҳтиётӣ гуфтем Шаҳбоз Зардов аз шаҳри Душанбе. дар ҳуҷраи видеодоварон нафари асосӣ Абдулло Давлатов аз ноҳияи шаҳри Нав, ба ӯ Ҷурабек Содиқов аз ноҳияи Варзоб ва Абубакр Маҳмадов аз шаҳри Душанбе кӯмак мерасонанд. нозири доварон Диловаршоҳ Урзиев аз шаҳри Ҳисор ва комиссари бозӣ Алишер Парпиев аз шаҳри Бохтар ҳастанд. бори дигар барои мо шумо сармураббии дастаи ҳосилот Алишер Тухтаевро нишон медиҳанд. дар паҳлӯи ӯ ҳамчунин Қаноат Латипов, яке аз мураббиёне ки давоми солиёни зиёд аст дар бошгоҳи гуногуни футболии кишвар кор ва фаъолият мекунад, қарор дорад. ёдовар мешавам ки ин фаъолияти нахустини мустақилона барои Алишер Тухтаев ба ҳайси сармураббӣ ба ҳисоб меравад, зеро ӯ солиёни дароз ба ҳайси ёвари сармураббӣ дар дастаи Истиқлоли Душанбе кор мекард ва шуро аз мавсими кунунӣ акнун ӯ фаъолияти мустақилонаи мураббигии худро ба роҳ монд. дар гузашта яке аз футболбозони дастаи мунтахаби кишвар буд ва ҷоизаҳои гуногунро ҳам дар бошгоҳи қаблии худ аз ҷумла дар ҳайати дастаи гартадааст ки дар футболбоз намоӣ мекард дар гузашта Алишер Тухтаев ба даст овардааст. оҳиста оҳиста футболбозони дастаи ҳосилот ба ҳуҷум гузашта истоданд. Шеридин Бобоев, Нозимов пас медиҳад ба дифоъгари дастааш Япеву Капава. ва дар бозии даври гузашта ҳосилот хотиратон бошад дар шаҳри Душанбе аз Истиқлоли Душанбе бо ҳисоби 3-1 дучори бохт шуд. аслан бозии даста бад набуд, аммо дар ҷараёни рақобат онҳо махсусан дар нимаи дуюм ҷилои бозиро аз даст доданд ва Истиқлол хело зуд тавонист дар ҳисоб ба пеш барояд. даҳаи ҳафтуми рақобат буд, агар хато накунам, ки Истиқлол 2 дафъа пайдар ҳам гол зад ва бо ҳамин ҳисоб 3-1 шуд. ва мехостам бигӯям ки дар ҳамон бозӣ хатоҳои ҷиддӣ аз сӯи дифоъгарони дастаи ҳосилот дида шуд, махсусан легионерҳои африқои даста.
ва ин баҳсҳои зиёдеро ба вуҷуд овард. махсусан сармураббии даста шадидан интиқод кард аз бозии футболбозони хатти дифоъ. алишер тухтаев вай дар мавриди он ки чӣ гуна бояд беҳтар карда шавад бозии хатти дифоъ, ӯ ишора кард ки бояд ба пурраги футболбозони хатти дифоъи даста иваз карда шаванд. намедонам акнун ин албатта фикри шахсии сармураббӣ аст, аммо ҳоло то фаро расидани равзанаи трансферии тобистона вақт зиёд аст. то он муддат бояд легионерҳое ки ҷалб шуданд ва умуман футболбозони хатти дифоъ барои беҳтар шудани натиҷаҳо ва умуман гӯем барои ба даст овардани имтиёзҳои зарурӣ кӯмаки худро расонанд ба даста. фурсат барои футболбозони дастаи мизбон аст ва инак аввалин зарбаро ҳам мо шумо дида истодаем. дар ин ҳолат умарҷон шарипов зарбаи худро равон кард, аммо дарвозабон шаҳобиддин маҳмудзода тайёр буд ва бо ҳамин ин зарбаро бартараф мекунад. ирсоли навбатии тӯбро мебинем, аммо дар ин ҳолат имкон нашуд то Шеридин Бобоев аввалин шуда ба тӯб расад. хубтари ҷойгиришавии футболбозони дастаи Барқчӣ ба ҳама маълум аст. ин даста дар мавсими кунунӣ бо тарҳи ҷойгиришавӣ 4-2-3-1 бозӣ мекунад. дифоъгарони марказӣ Баракатулло Неъматуллозода ва Меҳрубон Ғаффорзода ҳастанд. аз канорҳо ба онҳо Шерафган Саидов ва Бахтовар Ғаюров кӯмак мерасонанд. дар хатти миёнаи майдон имрӯз ба ҳайси ним муҳофизатгарони дифоӣ Ҷовидон Хушвақтов ва Фирдавс Раҳимов бозӣ мекунанд. се нафар ним муҳофизатгароне ки ба хатти ҳуҷум моил ҳастанд, инҳо Шаъбон Наимов, Билол Бобоев аз ду канор ва Меҳрубон Ҳамидов дар нақши так муҳоҷим ва ҳамлагари марказӣ Масрур Ғаффуров мебошад. ба фарқ аз бозии даври гузашта ки бохуҷанд буд ва 1-0 Барқчӣ дар майдони хонагии худ дучори бохт шуд, тағйиротҳо имрӯз дар ҳайати дастаи Юсуф Рабиев ҳастанд ва 3 нафар иваз шуданд. яке аз муҳимтарин бозигарони дастаи Барқчӣ дар рафти ин рақобат ҳузур надорад. инҷо Нуриддин пас медиҳад ба Шеридин Бобоев ва ирсоли тӯб ба сӯи Шеридин бошад. на он қадар хуб буд. дар ҳол тӯб ба дохили ҷаримагоҳ равон карда шуд ва чӣ гуна имконият дар ин лаҳза офсайд ҳам будааст дӯстони гиромӣ, аммо имконият воқеан ҳам бисёр хуб буд аз нигоҳи аввал барои Масрур Ғаффуров. дарвозабон Далер Азизов аз ӯдаи бартараф кардани ин зарба баромад, аммо ҳатман барои мо шумо баъд аз чанд лаҳза саҳнаҳои такрориро пешниҳод хоҳанд кард ва онҷо мо боз ҳам ба таври возеҳ мебинем ки офсайд буд ё на. хуб, дар бораи тағйиротҳо дар ҳайати дастаи Барқчӣ ба фарқ аз бозии гузашта ки гуфтем 3 нафар ҳастанд, бояд ёдовар шавам ки Миқдод Розиқов дифоъгари канории имрӯз ба майдон набаромад. аз дақиқаи аввал ба ҷои ӯ Шерафган Саидов вориди майдон шуд. дар бозии гузашта Шерафган ки аслан бозигари асосӣ аст бинобар сабаби осеб доштан аз дақиқаи аввал вориди майдон нашуда буд. дар хатти миёнаи майдон имрӯз Фирдавс Раҳимов ба ҷои Юнус Исматуллоев ба майдон баромадааст ва ҳамчунин Меҳрубон Ҳамидов ба ҷои капитани даста футболбози асосии тими Барқчӣ ки хело майдонро хуб эҳсос мекунад ва яке аз беҳтарин бозигарони насли нави футболи кишвар эътироф мешавад. Абубакр Сулаймонов ба майдон баромадааст. Абубакр дар рӯйхати бозигарони эҳтиётии даста ҳам нест. маълум мешавад ки ӯ осеб дорад ва аз ин сабаб барои иштирок дар ин бозӣ ба феҳристи умумии футболбозони дастаи Барқчӣ ворид карда нашудааст. ҳолате ки футболбози дастаи Барқчӣ каме осеб гирифт. биёед як бори дигар бубинем. ана инҷо акнун маълум мешавад дар саҳнаи такрорӣ ки легионери африқоӣ Япеву Капава дасти Масрур Ғаффуровро зер карда буд ва аз ин сабаб дар ҳолати қаблӣ
тавре мо шумо дидем қоида вайронкунӣ ба эътибор гирифта мешавад. як бори дигар ҳамин лаҳзаро барои мо шумо пешниҳод мекунам. хуб, ҳолате ки имконият буд барои Масрур Ғафуров ва зарбаи задаи ӯ, ҳарчанд баъдан гуфтем ки офсайд ба қайд гирифта шуд, дигар такроран барои мо шумо пешниҳод нагардид. агар дида мебаромадем бисёр ҷолиб ҳам мебуд ҳамон лаҳза. хуб, дӯстони гиромӣ, дар ҳайати дастаи ҳосилот ба фарқ аз бозии гузашта танҳо як тағйирот аст. дар хати дарвоза Далер Азизов ба ҷои Гбеку Проспер ба майдон баромад. меҳрубон ғафурзода пеш аз оне ки дарвозабони дастааш ба тӯб расад, тӯбро зада аз майдон берун кард. тавре мебинед ташаббуси майдондорӣ дар ихтиёри дастаи ҳосилот аст. албатта бо ҷалбиён футболбозоне ки бисёр соҳибном буданд дар мавсимҳои қаблии рақобатҳои лигаи олии футболи кишвар, ин даста тасмим дорад дар мавсими кунунӣ ҳатман баҳри зинаҳои ифтихорӣ талош кунад. аммо тавре мебинем баъд аз оғози бисёр хуб шогирдони Алишер Тухтаев дар бозиҳои баъдӣ дучори мушкилӣ шуданд ва инак агар мо ба натиҷаи охир аҳамият диҳем, дар се бозии охир пай дар ҳам ҳосилот мағлуб мешавад. аз ҷумла 2 бор дар майдони хонагии худ аз дастаҳои Эсхата ва Регартадас онҳо шикаст кунанд. партофи навбатии тӯб, вазъияти хатарнок аст ва чӣ гуна ин ҳолат бартараф мешавад. бисёр шонси хуб барои футболбозони дастаи ҳосилот, вале аз болои хатаки дарвоза истода яке аз футболбозони дастаи барқчӣ ин ҳолатро бартараф кард. таваҷҷӯҳ кунед, ана ҳамин ҳолат Шерафган Саидов буд ки аввалин шуда ба фикрам дар ҳамон лаҳза ба тӯб расид ва иҷозат надод ки зарбаи задаи легионери африқоии дастаи ҳосилот ба гол оварда расонад. дастаи барқчӣ ҳам оғози мавсимро бисёр хуб шурӯъ кард. 3 даври аввал ягон бохт набуд, 5 имтиёз ба даст оварданд, 2 мусовӣ ва 1 галаба. аммо баъдан дар 2 бозии охир онҳо дучори шикаст шуданд. инҷо шонси навбатӣ ва имконияти зарбазанӣ барои Шеридин Бобоев буд. Шеридин зарба ҳам зад, нафаре ки дар бозии даври гузашта ба дарвозаи Истиқлол голи бисёр хуберо ворид карда буд. аммо тавре дидед зарбаи задаи Шеридин на он қадар қавӣ буд ва дарвозабони ҳариф ба осонӣ ин ҳолатро бартараф кард. баракатулло Неъматуллозода тӯбро ба дарвозабони худ равон мекунад. Шаҳобиддин Маҳмудзода партофти тавили тӯб ба сӯи ӯ. Билол Бобоев инҷо муборизаро давом дода истодааст ва то ба охир мубориза мебарад бо легионери дастаи ҳосилот, аммо тавре мебинед инҷо натиҷае ҳосил намешавад ва Япеву Капава ки дифоъгари марказӣ аст ин ҳолатро зери контроли худ гирифт ва иҷозат надод ки Билол Бобоев ба тӯб расад. бо ҳамин тӯб аз майдон берун шуд. бисёр зебо инҷо ҳаракат мекунанд футболбозони дастаи барқчӣ, аммо баъдан тавре мебинед тӯб аз даст меравад. бисёр вариантҳои хуб буд барои густариш бахшидани ҳуҷум, аммо онҳо муваффақ нашуданд. ва инак шонси навбатӣ ва фурсате ки аз даст рафта истодааст барои бозигарони ҳосилот.
имконияти беҳтарини зарбазанӣ барои Умарҷон Шарипов аз масофаи бениҳоят наздик. ин футболбоз зарбаи худро ҳам иҷро мекунад. таваҷҷӯҳ кунед ба рафти оғози ҳамин ҳамла. Шеридин Бобоев хеле хуб кор кард. паси ӯ чӣ гуна имконияти беҳтарин, аммо зарба хато иҷро мешавад. агар футболбозони дастаи барқчӣ кӯшишҳояшон ба ин равона шуда бошад ки бо пасҳои кӯтоҳу миёна аз прессинги ҳариф халос шуда иловатан таваҷҷӯҳи бозигарони ҳарифро ба худ ҷалб намоянд ва ҳамлаашонро бо ин роҳ оғоз бахшанд. инҷо боз як зарбаи дигар аз масофаи дур ва чӣ гуна лаҳзаҳои хатарнок. яке паси дигаре зиёд ба вуҷуд меояд дар назди дарвозаи барқчӣ. Далер Ёдгоров ин дафъа зарбаи худро иҷро кард. мебинем бениҳоят зарбаи хуб аз сӯи Далер Ёдгоров, аммо дарвозабон Шаҳобиддин Маҳмудзода ҳам худро ба таври зарурӣ нишон медиҳад. хуб дастаи ҳосилот бошад, бештар агар аҳамият дода истода бошед, бо партофтои тавили туп кӯшиш мекунад ҳамлаҳои худро оғоз бахшад ва ён ки дар баъзе аз ҳолатҳо ҳуҷумҳо бо намин гуна зарбаҳои бисёр маҳкаму қавӣ аз масофаи дур ҷамъбаст карда мешаванд. Ҳусейн Нурматов ирсоли навбатии туп ба сӯи ӯ ва имконияти олӣ. ҳисоб дӯстони гиромӣ тавре мебинед инак шуда мешавад ва бисёрам хуб дар дохили ҷаримагоҳи ҳариф истода ҳаракат кард Шеридин Бобоев. Шеридин дида удониста албатта аз ин голи худ истиқбол намегирад, зеро ӯ дар баробари оне ки як қисми зиёди фаъолияти футболбозии худро дар ҳайати Истиқлол сипарӣ карда буд ва голи худро дар даври гузаштаам истиқбол нагирифт. ҳамчунин як муддати муайян фаъолияти футболбозии ӯ дар дастаи барқчии шаҳри Ҳисор сипарӣ шудааст. аз ин рӯ Шеридин бо арзи эҳтироме ки ба ин бошгоҳ дорад аз голи задаи худ истиқбол намегирад. Ҳусейн Нурматов хеле олӣ ба ин ҳуҷум пайваст шуд ва тавре шумо мебинед ба ҳуҷум пайвастшавии ӯ чӣ гуна натиҷа медиҳад. хеле хуб ба канор омад аз ин ҷо ирсоли туп. Шеридин Бобоевро касе маҳкам намекунад. дифоъгарони марказии дастаи барқчӣ ба корҳои дигар овора буданд ва ҳамзамон дарвозабон Шаҳобиддин Маҳмудзода ҳам каме пештар баромада буд. голи задаи Шеридин Бобоев боис бар он мешавад ки дар дақиқаи 15 ҳисоб шуда шавад. вар ҳам тафтиш карда баромад. ягон чизе вуҷуд надорад ки голро бекор кунад, яъне ягон омилҳои бекоркунандаи гол нест. бо ҳамин ҳисоб шуда мешавад. дӯстони гиромӣ, фаъолии футболбозони дастаи ҳосилот ки аз ибтидои рақобати имрӯза дида шуд билохира ба он оварда расонид ки мизбонон ба задани гол муваффақ шуданд. партофти туп албатта ки ба канори чап бояд равон мешуд аз сӯи Принс Симе Ҷуниор, аммо ба ин ҳадафи худ ноил нагардид ин футболбоз. боз туп ба ихтиёри футболбозони дастаи ҳосилот мегузорад. Ширафган Саидов хеле хуб кӯмак кард ба ҳамдастояш ва ҳамон вазъияти эҳтимолии хатарнокро бартараф намуд. инҷо бошад дар маркази майдон вайрон шудани қоидаи бозӣ аз сӯи ним муҳофизатгар Фирдавс Раҳимов ба назар мерасад. ё ин ки на маълум мешавад ки ҳолати пештар аз инро довар ба эътибор гирифт, яъне ҳолате ки Шаҳром Сулаймонов қоидаи бозиро вайрон карда буд. туп ба даст расид. инҷо ишорае ки Гулмуроди Садло дорад.
мас аз ин чиз дарак медиҳад ва бо ҳамин рафти ҳуҷуми футболбозони дастаи барқчӣ манъ карда мешавад. таваҷҷӯҳ кунед як бори дигар. ана ҳамин ҳолате ки тӯбро қабул мекард Масрур Ғафуров, тӯб ба дасти ӯ расид. бозии даври шашуми Лигаи олии футболи кишвар имрӯз 10 май оғоз мешаванд ва рӯзи 15 май ҷамъбаст мешаванд. чаро ин қадар вақти зиёд шояд шумо савол диҳед рақобатҳои даври шашум тур мекашанд? пас ман ҳатман барои шумо посух хоҳам гуфт. гап дар сари он аст ки пагоҳ суперҷоми тоҷикистон бо иштироки дастаҳои Истиқлоли Душанбе ва Равшани Кӯлоб баргузор мешавад. шеридин Бобоев боз як имконияти дигар барои ӯ, аммо инҷо акнун зарбаи бо сарзадаи футболбози мазкур на он қадар хатарнок буд ва аз ҳамин сабаб бозиҳои даври шашум ки бо иштироки дастаҳои Вахш Равшан ва Регар Тадас Истиқлол ба нақша гирифта шуда буд рӯзи 15 май баргузор мешавад. яъне дастаҳои Истиқлол ва Равшан баъд аз бозии суперҷом бозии даври мазкурро миёнаи ҳафтаи дар пеш истода бояд барпо кунанд. имрӯз ду бозӣ баргузор мегардад. ғайр аз ин рақобате ки мо шумо тамошо карда истодаем, ҳамчунин дастаи Хуҷанд дар майдони хонагии худ бо Паншер рӯбарӯ шуда истодааст. гузариши хубе дошт дар умум Шаъбон Наимов, аммо баъдан тавре дидед партофти тӯб ба канор натиҷа надод. ва ҳамзамон бо ин дӯстони гиромӣ бояд ёдовар шавам ки рӯзи 12 май ду бозӣ сурат мегирад. Эсхата бо Истарафшан бозӣ мекунад ва дастаи Куктош дар хонаи худ клуби марказии варзиши Артишро қабул мекунад. ҳамчунин маврид ба ёдоварист ки бозиҳои даври мазкур чӣ тавре гуфтем рӯзи 15 май бо баргузории рақобатҳои Вахш Равшан ва Регар Тадас Истиқлол ҷамъбаст мешавад. Абдураҳмон Нозимов аз аут бояд тӯбро ба бозӣ дарорад. зери прессинги ҳариф қариб буд ки ба хато роҳ диҳанд футболбозони дастаи барқчӣ, аммо аз ин ҳолат мебароянд. Билол Бобоев тӯб ба ихтиёри футболбозони дастаи ҳариф гузашт. Шаҳром Сулаймонов, Абдураҳмон Нозимов, Галери Ёдгоров пас медиҳад инҷо ба маркази майдон ба Умарҷон Шарипов. тавре мебинед хело футболбозоне ки дар бошгоҳи қаблии худ натиҷаи хубро ба қайд гирифта буданд даъват шуданд ба ҳайати дастаи ҳосилот. мебоист акнун аз ибтидои мавсим ҳосилот яке аз дастаҳое бошад ки баҳри зинаҳои ифтихорӣ талош кунад. аммо он чизе ки пешгӯӣ карда мешавад, он чизе ки дар рӯи гӯем коғаз аст, назар ба он воқеияте ки мову шумо мебинем дар майдон каме фарқкунанда мебошад. аммо аз эҳтимол дур нест ки бо гузаштани вақти муайян, бо беҳтар шудани ҳамдигарфаҳмӣ ва бозии дастаи ҳосилот натиҷаҳои онҳо низ рӯ ба беҳбудӣ меорад. акнун дар ин ҳолат Бахтовар Ғаюров тӯбро дар майдон нигоҳ дошта натавонист ва аут ба фоидаи ҳосилот аст.
фурсати навбатӣ метавонад пайдо шавад ё на? На. Инҷо тӯбро нигоҳ дошта натавонист Нуриддин Ҳамроқулов. тавре мебинед имрӯз Нуриддин Ҳамроқулов бо дастбанди капитанӣ дар ҳайати дастаи ҳосилоту нарнамоӣ карда истодааст. Дастпарвари мактаби футболи Вахши Бохтар мавсими гузаштаро дар ҳайати дастаи Регата дастсипарӣ кард, аммо бениҳоят гӯем кам гол мезад. Ҳамагӣ 2 гол дар тамоми рафти мавсим. вале дар дастаи мунтахаби кишварамон дар бозие ки муқобили Лубнон буд дар даври сеюми марҳилаи гурӯҳии ҷоми Осиё голи бисёр муҳим ва заруриро ба ҳадаф расонд. маслан иҷрои зарба дар ҳамон лаҳза бениҳоят зебову диданӣ буд аз сӯи Нуриддин Ҳамроқулов. ҷовидон Хушбахтов, Шерафкан Саидов. ҳоло футболбозони дастаи Барқши тӯбро нигоҳ медоранд. Меҳрубон Ғаффорзода. партофти тӯб аз сӯи ӯ ба хати ҳамла буд, аммо зуд ин ҳолатро Япеву Капава бартараф кард ва бо ҳамин дар маҷмӯъ ҳуҷуми футболбозони дастаи Барқчиро бозигарони ҳосилот рафт менамоянд. боз як ҳуҷуми дигар. На, талошҳо ҳастанд. тӯли чанд дақиқаи охир оҳиста футболбозони дастаи Барқчӣ фаъолтар мешаванд. агар бозии даври қаблии онҳоро мо аҳамият диҳем, он ҷо низ муқобили Хуҷанд бартарии калони дастаи соҳили Рудисир дар баробари Барқчӣ дида шуд, махсусан дар қисми аввал ва дар қисми дуюм. дар сонияҳои поёнӣ рақобат омада як шонси хубе пайдо шуд то ин ки ҳисобро баробар кунанд футболбозони дастаи Барқчӣ, аммо дар ҳамон лаҳза бахти онҳо баландӣ накард. лекин аз нигоҳи бозӣ воқеан набояд эътироф кунем ки Хуҷанд дар даври гузашта дар бозӣ бо Барқчӣ беҳтар буд назар ба дастаи шаҳри Ҳисор. Билол Бобоев то ба охир талош мекунад ва муборизаи арзандаам бурду тӯбро ба даст овард. идомаи ҳуҷумро бо иштироки Билол мебинем. вазъияти хатарнокеро ҳам ба вуҷуд оварданаш мумкин. инҷо акнун наметавонад бори дуюм ҳам тӯбро ба худ баргардонад. аут. тӯб ба фоидаи футболбозони дастаи Барқчӣ аст. зуд аз аут Шерафкан Саидов тӯбро ба бозӣ даровард. мубориза давом дорад. ва танҳо акнун аут ба фоидаи дастаи ҳосилот мешавад. зеро Шерафкан Саидов мехост бо иҷрои як зарба тӯбро ба футболбози ҳариф расонида аз майдон берун кунад ва бори дигар аут ба фоидаи дастаи Барқчӣ шавад, аммо чунин ҳолат дида нашуд. Капава партофти тӯб аз сӯи ӯ бисёр ҳам ҷолиб сурат гирифта буд ба канори чап ба самте ки Шеридин Бобоев аллакай тайёр буд барои қабули тӯб, аммо тавре дидед Шерафкан Саидов дар ҳамон лаҳза бар зидди чунин нақшаҳои футболбозони дастаи мизбон баромад. хуб,
خب وابسته به موقعگیری دسته در جدول مسابقه من میخواستم مختصر گفته بگذارم. حاصلات در 5 بازی 6 امتیاز به دست آورد، 2 غلبه و 3 باخت و آنها در زینه ششم جدول مسابقه قبل از شروع بازی مذکور قرار داشتند. تناسب توپ‌ها هم برابر بود، 7 بر 7. 7 گل زدند و 7 گل به دروازه خود سر دادند. مسرور غفورов در این حالت اولین شده به توپ میرسد. تا به آخر مبارزه دوام دارد، اما داور اشاره میکند که قاعده بازی را مسرور غفورов در برابر حسین نورماتوف ویران کرده است. یک بار دیگر میتوانید ببینید همین حالت رو. حالا صدای شده که داور گلمرادی سعدالله بلند شده بود. خب حریف امروزه آنها برقچی حصار در جدول همسایه دسته حاصلات است. آنها 5 امتیاز دارند. در 5 بازی 5 امتیاز به حساب میاد، 1 امتیاز در یک بازی. 1 غلبه، 2 مساوی و 2 باخت. تناسب توپ‌ها 6 بر 7. یعنی 6 گل زدن و 7 گل به دروازه خود سر دادن. شانسی خوب را فوتبالبازان دسته برقچی میتوانند پیدا کنند. امکانیت هست، ضربه و چگونه امکانیت بود برای مسرور غفورov در این حالت. بسیار گزارش خوب از کنار چپ از سوی شعبان نعیمов و بعدا با قسم پیشی پای خود ارسال توپ را به داخل جریمه‌گاه ببینید روان کرد. ضربه رو هم مسرور غفورov اجرا کرد، اما کمی خطا بود ضربه‌اش. غیر از اون امکانیتی که افساید بود برای مسرور غفورov، فکر دارم تو همین لحظه تو دقیقه 30 بازی فرصتی از همه بهترینه که در اختیار داشتن بازیگران دسته برقچی. محض همین امکانیتی بود که در دقیقه 29 مسرور غفورov در اختیار داشت، ولی اون را استفاده کرده نتوانست. شهرام سلیمانov پس میدهد به همدستش. ادامه حمله رو میبینیم. باز یک ارسال دیگر به سمت نوریدین همراقولov و اینجا همراقولov به خطا راه داده ایستاده است. یک بار دیگر میبینیم ارسال توپ به سوی عمرجان شریپов است و این حالت را مهربان غفورزاده برطرف میکند. مهربان بعد از آنکه که آسیب بسیار جدی گرفته خود را برقرار کرد، در موسم گذشته تقریبا بازی نکرد این فوتبالباز. دفاعگری مرکزی دسته روشن بود. اکنون برای آنکه کسب بیشتری تجربه کند در لیگ اولی و هنرنماییش پیوسته بهتر شود، تصمیم گرفت تا به هیئت دسته برقچی گذارد و اینجا او در برابر آنکه یکی از لیدران اساسی دسته است، همچنین وقت زیادی بازی هم دارد و میتواند خود را از هر جهت باز هم بیشتر و خوبتر آماده کند. قبلا او در رأس منتخب نورسان کشور، مثلا زمانی که اهل‌الدین تردیف سرمربی دسته بود، یک بازیگر محوری و اساسی هم اعتراف میشد.
умарҷон шарипов дар назди туп ирсоли тупро мебинем ва довар вуҷуд доштани қоида вайронкуниро дар ин ҳолат ба эътибор мегирад. дар лаҳзаи мубориза бурдан барои туп тавре дидед қоидаи бозӣ аз сӯи принс симе ҷуниор вайрон шуда буд. шеридин бобоев дар мавсими кунунӣ 2 гол ба ҳадаф расонида буд ва инак имрӯз сеюмин голи худро ӯ ба ҳадаф расонд. аз ҳисоби шумораи голҳо ӯ ҳоло бо алишер ҷалилов аз Истиқлол, Бахтиёр Зарипов аз Равшан, Артём Сердюк аз Хуҷанд, Муҳсинҷон Абдуғаффоров аз Хуҷанд баробар шуд. чӣ тавре медонед дар гузашта шеридин бобоев 2 дафъа беҳтарин нишонзани чемпионати Тоҷикистон шуда буд. хеле ором шуд рафти бозии имрӯза бо иштироки ҳар ду даста аз он иштиёқи баланди дастаҳо ки дар ибтидои бозӣ мо дида будем ва ин баёнгари он буд ки дастаҳо хеле зиёд имрӯз талош мекунанд. дигар тақрибан нишоне ҳам боқӣ намондааст гӯем дар дақиқаи охир хато намешаванд. вале аз эҳтимол дур нест ки боз ҳам ба дастчалаз ҷолибияти бештареро рафти рақобати имрӯза касб кунад. тавассути канори чап боз ҳам як ҳамлаи дигарро бо иштироки футболбозони дастаи ҳосилот мебинем. далер ёдгоров маҳз ба ҳамин канор омадааст. футболбозони хатти ним муҳофизаи дастаи ҳосилот метавонанд баъзан вақт ҳам ба ҳайси ним муҳофизатгари марказӣ бозӣ кунанд ва ҳам ба ҳайси ним муҳофизатгари канорӣ. ва аслан бояд бигӯям ки аз ин ҷиҳат кори дасти сармураббии дастаи ҳосилот ҳам метавонад нисбатан осон бошад, зеро вариантҳо гуногун ҳастанд барои ҷобаҷо кардан ва дигаргун кардани мавқеи футболбозон дар рафти бозӣ ки баъдан ин чиз метавонад ба ҳунарнамоии футболбозон ҳам таъсири худро расонад. башир афган саидов кӯмаки тибби лозим аст. вобаста ба мавқеъгирии футболбозони дастаи ҳосилот бояд ёдовар шавем ки аслан имрӯз
ду ҳамлагари марказии ҳунарнамоӣ доранд. инҳо Шеридин Бобоев ва Нуриддин Ҳамроқулов ҳастанд, аммо дар баъзе асолат чунин ба назар мерасад ки Шеридин бештар ба канор меравад ва дар нақши ҳуҷумкунандаи марказӣ танҳо як нафар Нуриддин Ҳамроқулов боқӣ мемонад. ба сӯи дигар Далер Ёдгоров ба канор гузашта барои роҳандозии ҳамлаҳо саҳми худро мегузорад. Принсиме Ҷуниор, Шаҳром Сулаймонов ва Умарҷон Шарипов бошад бозигарони хатти миёнаи майдон ҳастанд. ва дар навбати худ баъзан вақт Умарҷон Шарипов ҳам метавонад ба канор гузашта бозӣ кунад, агар ба ин чиз зарурат пайдо шавад. Шеридин Бобоев пасиу то ба Нуриддин Ҳамроқулов рафта нарасид. Абдураҳмон Нозимов боз тӯб ба назди Шеридин Бобоев меояд. паси навбати Шеридин ва дар ин ҳолат Нуриддин Ҳамроқулов ҳам барояш мушкил буд ин маротиб то тӯбро ба даст орад. тӯбрабоӣ бисёр ҳам хуб аз сӯи футболбозони дастаи Барқчӣ дар ин ҳолат ба назар мерасад. ҳоло имконият ҳаст. Масрур Ғафуров боз паси ҷавобӣ дод ба ҳамдастааш, вале дар ниҳояти кор дуру дароз аз имконияти худ истифода набурдан боис бар он мешавад ки футболбозони Барқчӣ шонси худро аз даст диҳанд. ҳоло аз сабиби дастаи ҳосилот хоҳиш карда мешавад ки ба майдон барояд ва ҳамон лаҳзаи тӯбрабоиро мову шумо метавонем бубинем чӣ гуна Масрур Ғафуров аз назди пои Япеву Капава тӯбро гирифт ва довари марказ Гулмуроди Саадулло ки хело наздик буд ишора кард ки бе қоида вайронкунӣ ин тӯбрабоӣ сурат гирифтааст. аз ҷои худ бармехезад Капава. маълум мешавад ки осебаш ҷиддӣ набудааст ва ҳатман баъд аз чанд лаҳза ба бозӣ баргашта бояд рақобатро ӯ давом диҳад. ба хотири риояи ферплей албатта футболбозони дастаи Барқчии Ҳисор ҳоло тӯбро ба ихтиёри ҳариф бармегардонанд ва акнун бозӣ давом меёбад. ҳамон чизе ки болотар ишора кардем, дар баъзе аз ҳолатҳо футболбозони дастаи ҳосилот бо партофтҳои тавили тӯб мехоҳанд зуд ҳамлаҳои дастаи худро роҳандозӣ кунанд. махсусан бозигарони хатти дифоъ аз ин ҷиҳат фарқкунанда мебошанд ва бештари вақт бо иҷрои партофтҳо ба масофаи тӯлонӣ мехоҳанд ҳамлаҳоро роҳандозӣ кунанд худи дифоъгарон ва ин то ҷои бархилофи он услуби бозии интихоб кардаи дастаи Барқчии Ҳисор аст. зеро онҳо агар аҳамият диҳед бо пасҳои кӯтоҳи миёна ҳаракат мекунанд ки аз назди дарвозаи худ тӯбро ба бозӣ дароварда ҳуҷумҳоро ба роҳ монанд.
Шеридин Бобоев хело зиёд поин фаромада дар роҳандозии ҳамлаҳои дастааш саҳми худро мегузорад. Инҷо паси ӯ ва Нуриддин Ҳамроқулов тӯбро раҳо кард ба хотири оне ки ҳамдастаи дигараш тӯбро пайдо кунад. Аммо бозигарони дастаи Барқчӣ ҳам ҳушёриро аз даст надоданду дар ҳамон лаҳза тавонистанд ҳуҷумро бартараф кунанд. Тӯб ба назди Шеридин меояд. Зарбаи навбатӣ бисёр ҳам хатарнок аз сӯи ӯ ва дар натиҷаи хатои футболбозони Барқчӣ инак ҳисоб 2-0 мешавад ва Шеридин Бобоев ба таври бисёр ҳам олӣ аз имконияти навбатӣ истифода бурда истодааст. хело зарбаи хубу назаррас ва ҳамзамон бо ин моҳирона иҷро кардаи Шеридин Бобоев дар ин лаҳза ҳисобро 2-0 мекунад. ҳатман барои мо шумо саҳнаи такрорӣ пешниҳод мешавад. онҷо хоҳем дид дӯстони гиромӣ, аммо аз ибтидо ҳам аз ҳамон ҳолати аввале ки мо шумо зарбаро дидем маълум буд ки Шеридин Бобоев ҳама чизро дуруст ба нишон гирифта зарбаро хело дақиқ иҷро кардааст. таваҷҷӯҳ кунед ана ин ҳолатро. ин нуқтаи охири ҳуҷуми мазкур аст ки чӣ гуна Шеридин Бобоев бо пои чап зарбаро иҷро кард. аммо ҳолате ки ба хато роҳ додан зери прессинги футболбозони дастаи ҳосилот, футболбозони дастаи Барқчӣ, онро ҳам аз ибтидо агар барои мо шумо пешниҳод кунанд ба пуррагӣ метавонед бубинед ки дар натиҷаи чӣ гуна хато ба ҳосилот имкон даст дод то голи дуюми худро ба ҳадаф расонад. ба ин тартиб ду голи Шеридин Бобоев дар нимаи аввали рақобат ҳосилотро пешсаф кардааст ва ҳоло дар дақиқаи 45-уми рафти рақобати имрӯза ки мо шумо ҷараёни бозиро тамошо дорем, ҳисоб тавре болотар ишора кардем 2-0 аст ва ҳар ду голро ҳам Шеридин Бобоев ба ҳадаф расонд. Шеридин чанд вақти охир ба ҳайати дастаи мунтахаби кишвар ҷалб намешавад. Сабаби асосии он осеби гирифтаи футболбози мазкур аст ки ҳудуди 1.5 сол ӯро аз майдонҳои сабзи футболӣ берун карда буд. дар охири мавсими гузашта ӯ ба тамринҳои инфиродӣ машғул шуд, вале тавре мебинем Шеридин Бобоев аз ибтидои мавсими кунунӣ тайёр буд барои иштирок дар бозиҳо. дар баррасии чанде аз даставо ҳам қарор дошт Шеридин Бобоев, аммо ниҳоятан пешниҳоди дастаи ҳосилотро қабул кард ва ҳунарнамояш дар ҳайати ҳамин даста ҳоло дида мешавад. ва хело гуфтем натиҷаи хуби инфиродии ӯ ҳам дар бозиҳои аввал ба қайд гирифта шуда истоданд. инак шумораи голҳои худро ба 4 адад расонд Шеридин Бобоев. мисоли навбатии тӯб инҷо Абдураҳмон Нозимов боз ҳам ба дохилтари ҷаримагоҳ тӯбро равон кард, аммо бефоида. вақти асосӣ хотима ёфта 3 дақиқа вақт илова шуд ба нимаи якуми бозии дастаҳо. бозаки рисоли дигар чӣ гуна зебо буд инҷо партофти тӯб ва дар лаҳзаи охирин зарбаи Шеридин Бобоевро инҷо бартараф мекунад дифоъгар Баракатулло Неъматуллозода. ҳоло довар як лаҳзаи хоҳиш карда истодааст ки саросема нашаванд. албатта ҳолат каме мушкил аст барои баҳо додан ва ҳатман дахолати вар шояд талаб карда шавад, онҳо дида мебароянд. ирсоли тӯб бениҳоят олӣ буд ба самти Шеридин. Шеридин тӯбро қабул кард, ҳатто агар хато накунам аз як дифоъгар ҳам гузашт ва баъдан зарбаро иҷро кард. акнун иҷозат дода мешавад, яъне ягон ҳолати баҳснок дар ҳамон лаҳзае ки зарбаи задаи Шеридин Бобоевро дар ниҳояти кор Баракатулло Неъматуллозода бартараф кард дида нашуд. рисоли навбатии тӯб
Шеридин боз ҳам мубориза мебарад ва инҷо тӯбро ба даст меорад. Акнун худи ӯ партофти тӯбро анҷом дода истодааст ба самти ҳамдастоваш, вале ин ҳуҷум натиҷае надод. Ба ҳар ҳол мавҷи дуюми ҳуҷумро ҳам диданамон мумкин. Ба пуррагӣ ҳоло футболбозони Барқчӣ ин ҳамлаи ҳарифро бартараф карда натавонистанд. Далер Ёдгоров, Шаҳром Сулаймонов ва инҷо акнун тӯба аз майдон берун мебарад. خب 3 دقیقه وقت ایلوه شده هم خاتمه یافت. دوستان گرامی و در این لحظه ببینید باز هم زیر پرسینگ حریف به خطا راه میدن فوتبالبازان جوان دسته برقچی. شریدین بابویف ارسالی توپ از سوی او نه اکنون از این حالت البته اجرای ضربه سوی دروازه شهاب‌الدین محمودزاده به نهایت مشکل بود و با همین تمام دولارز گلمرود سعدالله صدای اشتراک خود را بلند میکنند و این معنای آن دارد که نیمه اولی رقابت با اشتراک دسته های حاصلات و برقچی خاتمه یافت. حساب بار دیگر یادآور میشم که 2-0 است و قهرمان اساسی در نیمه اول شریدین بابویف همین فوتبالبازی است که ما و شما در روی اکران‌های تلویزیونی خود چند سال بیشتر از این دیدیم. حالا کمی تنفس بکنیم و بعدا برمیگردیم برای تماشای نیمه دوم. ما را همراهی کنید.
یک شاشه نه پولی نمیشه یک چور نمیشه یک شش نرمان бинандагони азизу арҷманд ва мухлисони гиромӣ, инак қисми дуюми рақобат бо иштироки дастаҳои ҳосилоти ноҳияи Фархор ва Барқчии шаҳри Ҳисор дар чемпионати Тоҷикистон ба ин дастаҳои Лигаи олӣ дар мавсими 2024 дар даври шашум оғоз шуд. ва тавре мо шумо мебинем инҷо ҳоло зуд аз табиби дастаи Барқчӣ хоҳиш карда мешавад ки ба майдон ояд, зеро яке аз футболбозони ин даста дар рафти ҳуҷуми аввалини даста дар оғози қисми дуюм каме осеб гирифтааст. як бори дигар ҳамин ҳолатро барои мову шумо пешниҳод мекунанд ва худатон метавонед бубинед ки Масрур Ғафуров ҳангоми мубориза чӣ гуна осеб гирифт дар лаҳзае ки бархурди бисёр шадиде буд барои ӯ. андаке лаҳзаи мушкилам ҳаст барои худи футболбоз. خب دوستان گرامی، نیمه اول 2-0 به فایده دسته حاصلات جنبست شد. هر دو گل را شریدین بابویف به هدف رساند و اینک اکنون قسم دومی رقابت شروع شده است و ما انتظاری آن هستیم که باز چی نتیجه و رویدادهای را در نیمه دوم دسته ها پیشنهادی ما و شما میکنند. شریدین بابویف در دقیقه 14 و 42 دو دفعه با زدن گل در نیمه اول دست یافت. اگر با ҳайъатҳои ҳарду даста таваҷҷӯҳ кунем, пас мебинем ки футболбозони зерин ҳунарнамоӣ доранд. биёед як бор дигар онҳоро ман ба шумо хотиррасон намоям. Далер Азизов дар хати дарвозаи дастаи ҳосилот аст. футболбозоне ки дар хати дифоъ ҳастанд: Абдураҳмон Нозимов, Япеву Капава, Ҳусейн Нурматов ва Бил Обама Арсен мебошанд. дар хати ним муҳофиза Принс Симе Ҷуниор, Шаҳром Сулаймонов ва Умарҷон Шарипов ва се нафар футболбози дигар ба хати ҳуҷум сафарбар шуданд. инҳо Шеридин Бобоев, Талер Ёдгоров ва Нуриддин Ҳамроқулов мебошанд. сармураббии даста Алишер Тухтаев аст. Шеридин дар ин ҳолат тӯбро аз даст дод. босам тӯб ба самти Масрур Ғафуров равон карда мешавад, аммо ин ҳолатро тавре мебинед Ҳусейн Нурматов бартараф мекунад. Ҳусейн Нурматов дар ҷараёни бозии имрӯза дар бисёре аз ҳолатҳо ба ҳайси дифоъгари марказӣ ҳунарнамоӣ дорад. хуб, ҳайати дастаи Барқчии шаҳри Ҳисор бошад барои бозии имрӯза ба таври зайн аст. дар хати дарвоза Шаҳобиддин Маҳмудзода, футболбозони хати дифоъ дар марказ Баракатулло Неъматуллозода ва Меҳрубон Ғаффорзода ҳастанд. аз канорҳо Бахтовар Ғаюров ва Ширафган Саидов кӯмак карда истоданд. дар маркази майдон Ҷовидон Хушбахтов ва Фирдавс Раҳимов бозӣ доранд. чаҳор футболбози хати ҳуҷум иборат аз бозигарони зерин ҳастанд: Шаҳбон Наимов ва Билол Бобоев аз канорҳо, Меҳрубон Ҳамидов дар нақши тагмуҳоҷим ва ҳамлагари марказӣ Масрур Ғафуров. сармураббии даста Юсуф Рабиев аст. ҳоло баъд аз он ки кӯмаки тивӣ расонида шуд ба Умарҷон Шарипов, ва аз ҷои худ бармехезад ва акнун бояд бозиро давом диҳад. Бахтовар Ғаюров дар назди тӯб аст.
аз ин вазъияти стандарти ӯ бояд тӯбро ба бузӣ дарорад. андаке баландтар ва бо ҳамин тӯба аз майдон берун мешавад. на зарбаи ростеро сӯи дарвозаи ҳариф дидем ва на албатта партофти тӯбро ба самти ҳамдастаҳояш. як бор дигар метавонед бубинед. дар нимаи аввал танҳо як вазъияти хатарнок бо иштироки футболбозони дастаи Барқчӣ дида шуд. ҳосилот бошад имкониятҳои голзаниаш зиёдтар буд. чанд дафъа зарбаҳои хатарноки бозигарони дастаи ҳосилотро дарвозабон Шаҳобиддин Маҳмудзода ва дар яке аз ҳолатҳои дигар дифоъгар Шерафган Саидов бартараф кард. албатта ки барои дастаи Барқчӣ ки нисбатан футболбозони ҳайати дастаи мазкур ҷавону камтаҷриба ҳастанд, мушкил мешавад дар ин мавсим дар бозиҳои лигаи олӣ касби имтиёзҳо. даврҳои аввал албатта фаҳмо аст, аммо мо дар тӯли чанд даври охир дида истодаем ки давр ба давр кори дастаи Барқчӣ мушкилтар шуда истодааст. Шерафган тӯбро аз дохили ҷаримагоҳ берун кард, аммо дар бозёфти он боз ҳам футболбозони дастаи ҳосилот бубинед фаъол ҳастанд. боз як ирсоли дигари тӯб ба канори чап. хуб чӣ ишора мешавад? тӯб аз майдон берун шуд ба андешаи довар, аммо Шаҳром Сулаймонов ба ин фикр розӣ нест. биёд як бори дигар мебинем ҳамин лаҳзаро. фикри ман ҳам тӯб аз майдон берун нашуда буд ба ҳар ҳол дар ҳамон лаҳза, аммо ҳеҷ гап не, он қадар гӯем хатои ҷиддӣ нест ин чиз. Шерафган Саидов чун дид ки вариантҳои муносиб дар пеш нестанд, маҷбур шуд боз ба қафо тӯбро равон кунад. ӯ вақтҳои охир дар ҳайати дастаи Барқчии шаҳри Ҳисор яке аз дифоъгарони марказии ин тимро ки мавсимҳои гузашта бисёр бо сарбаландӣ шарафи дастаи Барқчии Ҳисорро дифоъ мекард. Диловар Ҷамшедзодаро намебинем. умуман тавре медонед ҳайати дастаи Барқчӣ футболбозони иборат аз ҷавонони то 20 сола ҳастанд аксарият. ва онҳо футболбозоне мебошанд ки албатта дастаи мунтахаби ҷавонони то 20 солаи кишварро ташкил медиҳанд. асlan ҳамин гуна таҷриба вақти охир дар кишварҳои гуногуни осиёи миёна рӯи даст гирифта мешавад. яъне гурӯҳи футболбозони як сину сол дар ҳайати як даста ҷамъ оварда шуда дар мусобиқаҳо иштирок мекунанд. бештар ҳайати наврасони то 17 солаи кишвар дар лигаи якум ҳунарнамоӣ мекард ва ҳайати дастаи ҷавонони кишвар дар лигаи олӣ. яъне дар гузашта ҳам Барқчӣ ҳамин гуна таҷриба дошт. аммо ин даста дар соли 2018 баъдан аз идомаи рақобатҳо дар лигаи олӣ вақте маҳрум шуд, давоми чанд соли охир дар лигаи якум ҳунарнамоӣ мекард ва имсол дигар бора дастаи Барқчӣ ба лигаи олӣ баргашт. хело зебо инҷо гузариши Шеридин Бобоевро мо дида истодаем, вале дар лаҳзаи охир аз ӯ ҳам тӯб гирифта шуд. боз як футболбози дастаи Барқчӣ ҳоло дар замин хобидааст ва футболбозони ҳосилот ба хотири эҳтиром ба ҳариф тӯбро аз майдон берун карда истоданд.
کمی نفهمی اینجا بینی شریدین بوبوف و همچنین فوتبالبازی دسته حریف پیدا شده است. این همان لحظه که گل دومی شریدین به نظر رسید و شادی و خرسندی مخلصان دسته حاصلاتی فرخار که امروز البته برای تماشای بازی مخلصانی زیاده به ورزشگاه مرکزی ناحیه فرخار تشریف آوردند. خب کمک تیبی در برابر اونایی که با فوتبالبازی دسته برقچی رسانیده شد اکنون با شریدین بوبوف هم باید رسانیده شود، زیرا دوره میبینیم کمی آسیبی گرفته او تاثیر خود را دارد و حالا شریدین از جای خود برخستن نمیتواند. شریدین بوبوف در سالهای 2018 و 2019 دو دفعه بهترین نشانزن در لیگ اولی شده بود. دفعه اول با 12 گل و دفعه دوم با 14 گل. اما طوری میدونید بعدا شریدین بوبوف به چمپیوناتی کشوری ایران رفت. اونجا هم آغاز فعالیتش بسیار خوب بود، اما یک آسیب وزنی که گرفت شریدین رو مدتی 1.5 سال از صف بیرون کرد. این همان لحظه است که ما و شما برخورد رو دیدیم بین مهربان غفارزاده و شریدین بوبوف. خب شریدین از جای خود برخیسته است و بعد از چند لحظه با اجازت داور به میدان برمیگردد. اوت با فایده دسته حاصلات است. در اینجا هم کمی زیرکی شریدین رو اشاره کردن اما ممکن بود تو با او رسیده با فوتبالبازی دسته برقچی برمی‌کند و بعدا از میدان بیرون میشود. مخلصان و علاقمندان دسته حاصلات در بازی امروز طلبی بیشتر دارند از دسته میزبان. با 2 گل خانه نمیشوند و حتما گل های نوبتی را طلب میکنند. نبودن یکی از فوتبالبازان اساسی دسته برقچی در این بازی ابوبکر سلیمانوف بازیگری محوری در مرکزی میدان خوب به تاثیر نیست. طوری میدونید ابوبکر خیلی عالی در مرکزی میدان بازی میکند، مخصوصا چگونه میدان رو میبیند و احساس میکند و پرتافتهای بسیار خوبی رو به هم دستش اجرا میکند. شایسته تحسین و آفرین خواندن میباشد و با این چیز رو در جریان بازی های قبلی ابوبکر سلیمانوف در لیگ اولی فوتبال کشور در همین موسم ملکه دیدیم. البته از یک طرف برای دسته برقچی هم خوب شد که این موسم در لیگ اولی بازی میکند، زیرا دسته تجربه بیشتر کسب خواهد کرد و فوتبالبازان هیئت جوانان تا 20 ساله تیم منتخب کشور هم که اکثریتشون در همین دسته جمع آمدند میتوانند باز هم با نیرو سنجیدن با هنرنمایی کردن بر مقابل دسته های لیگ اولی فوتبال کشور کسبیت و هنر و مهارت خود را تقویت بخشند، زیرا لیگ اولی البته از لیگ یکم خیلی تفاوت جدی هم دارد. پرتافت نوبتی توپ نتیجه نداد و حالا داور اشاره میکند که همزمان با این افساید هم وجود داشته است در لحظه قبلی. پرتافت نوبتی توپ رو میبینیم. دلیر یادگورов توپ رو قبول کرد. عمر جون شریپов نه،
имкони зарбазанӣ барои ӯ пайдо нашуд. хуб чун туп дар ихтиёри футболбозони дастаи Барқчӣ аст, аз ин сабаб довар рафти бозиро манъ накард. Масрур Ғафуров идомаи ҳуҷумро мебинем. танҳо худи ӯ боқӣ мондааст. бибинед акнун ҳамдастаҳояш ба ҳуҷум пайваст шуда истоданд. Меҳрубон Ҳамидов пас дод ба Ҷовидон Хушвақтов. зарбаи задаи Ҷовидон инҷо ба бозигари ҳариф расида самти худро дигар кард ва баъдан дарвозабон Далер Азизов ин ҳолатро бартараф намуд. ба ин ҳамон ҳолате ки Шарафган Саидов бо Умарҷон Шарипов бархӯрд. хуб дӯстони гиромӣ, инак иҷоза дода мешавад барои давом додани бозӣ. дақиқаи 61-уми рақобат ҳам ба хотимаи худ наздик шуда истодааст. ҳисоб 2-0. ҳоло мо дар нимаи дуюм шоҳиди гол нашудем. ва тавре гуфтам дар баробари бозӣ байни дастаҳои Ҳосилот ва Барқчӣ дар рӯзи якуми баргузории рақобатҳои даври шашуми Лигаи Олӣ ҳамчунин дастаҳои Хуҷанд ва Панҷшери Ҷалолиддини Балхӣ ҳам бо ҳам бозӣ доранд. баъд аз хотимаи нимаи аввал онҷо ҳисоб 1-0 ба фоидаи дастаи Хуҷанд аст. Масрур Ғафуров то ба охир инҷо мубориза мебарад, аммо тӯбро аз даст дода истодааст ӯ. ва дар маркази майдон футболбозони дастаи меҳмон тӯбро боз ба худ баргардонинданд. Шарафган Саидов идомаи ҳамларо мебинем. паси ҷавобӣ боз ҳам ба Шарафган Саидов аст ва инҷо бубинед садгузории бисёр ҳам хуб аз сӯи Абдураҳмон Нозимов боис барон шуд то ҳамон лаҳза бартараф шавад. каме саросема ҳастанд ба ҳар ҳол футболбозони дастаи Барқчӣ. ин чиз аз камтаҷрибагии онҳо дарак медиҳад. дар ду мавриди қаблӣ мумкин буд ки боз ҳам ҳаракатро футболбоз давом диҳад ва баъдан ирсоли тӯбро анҷом диҳад. аввал Шарафган Саидов ва баъдан албатта Шаҳбон Наимов. ирсоли навбатии тӯбро мебинем. боз тӯб ба ихтиёри футболбозони дастаи Барқчӣ гузашт ва инҷо ҳолати бисёр баҳснок ҳам ҳаст. фурсат пайдо мешавад. зарбаро мебинем, вале на он қадар қавӣ ва хатарнок сӯи дарвозаи Далер Азизов. довар боз ҳам рафти бозиро манъ мекунад. маълум мешавад ки пештар аз ин вайрон шудани қоидаи бозӣ сурат гирифта буд. агар ба рӯйхати бозигарони эҳтиётии дастаи Ҳосилот назар андозем, пас онҷо номунасаби футболбозони зеринро мебинем. дарвозабон Гбеку Проспер, дифогарон Ромиш Ҷалилов, Парвиз Раҳмонов, Саид Амир Алиев, Рочер
Ариетте, ним муҳофизатгарон Тоҳирҷон Тағойзода, Саид Мухтор Азимов, Абдуҷаббор Абдуалимзода ва ҳамлагарон Франсуа Энеге ва Абдухалил Боронов. тавре ман болотар гуфтам, дар авзанаи гузариши зимистона ҳайати ҳосилот аз ҳисоби футболбозоне ки дар мавсимҳои қаблии Лигаи Олӣ хело ҳунарнамои хуб нишон дода буданд, пурқувват карда шуд. барои мисол Франсуа Энеге бо ҳамроҳии Бил Обама Арсен футболбозоне буданд ки мавсими гузашта дар ҳайати дастаи Файзканд хело ҳунарнамои хуб нишон медоданд. ҳамчунин таҷрибаи зиёди бозӣ дар Лигаи Олиро Ҳусейн Нурматов, Шаҳром Сулаймонов, Умарҷон Шарипов, Шеридин Бобоев, Нуриддин Ҳамроқулов, Далер Ёдгоров, Абдухалил Боронов доштанд ки ба ин даста омадан пайвастанд. ва ғайр аз онҳо албатта Ромиш Ҷалиловро ҳам фаромӯш намекунем ки солҳои зиёд дар сафи дастаҳои Регарта даст ва Истиқлол махсусан бештар аз ҳама ҳунарнамоӣ карда буд ӯ. даъвати чунин футболбозони аз як тараф соҳибном, аз сӯи дигар бо таҷриба ба он рабт дошт ки ҳосилот имсол хело ҳадафҳои бузургеро дар назди худ гузошта буд. омодагиро ҳанӯз аз охири моҳи декабр шурӯъ карданд. дар собиқаи ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон хело натиҷаҳои хуб ҳам хотиратон бошад ба қайд гирифта шуд то ба финал баромаданд таҳти роҳбарии Масъуд Назарзода, Али Масъуд Назарзода, мураббии эронӣ. вале баъд аз он қарордоди ҳамкорӣ бекор карда шуд ва ба ҷои ӯ Алишер Тухтаев ба ҳайси сармураббии дастаи ҳосилот ҷалб гардид. агар ҳосилот албатта як бозии хуби худро пайдо кунад, натиҷаҳо ҳам рӯз ба рӯз беҳтар шудан мегирад ва мумкин аст мо дар идома ҳанӯз пеш аз хотимаи марҳилаи якуми чемпионат мавқеъгирии беҳтарии дастаи мазкурро дар ҷадвали мусобиқа ҳам бубинем. партофти навбатии тӯб инҷо акнун Нуриддин Ҳамроқулов бо тӯб аст. пас медиҳад ба ҳамдастааш. идомаи ҳамларо ҳоло хоҳем дид. вазъияти хатарнок аст. зарба ва гол. ҳисоб 3-0 ва тавре мо шумо мебинем таркибороӣ бисёр ҳам зебову диданӣ бо иштироки футболбозони дастаи ҳосилот боис бар он шуд ки голи сеюм ба ҳадаф расонида шавад. Бил Обама Арсен дифогари канорӣ дар ин лаҳза ба задани гол муваффақ мешавад. хело як ба ислоҳ комбинатсия ё таркибороии ҷолибу диданиеро футболбозони дастаи ҳосилот пешниҳод карданд ва натиҷа ҳамин шуд ки голи сеюм ба ҳадаф расонида шуд. таваҷҷӯҳ кунед, инҷо иштироки Шаҳром Сулаймонов ба назар мерасад. баъдан агар хато накунам худи капитани даста Нуриддин Ҳамроқулов ҳам ибтидо иштирок кард. Далер Ёдгоров ин пасро дод. паси голи маҳз ба номи Далер Ёдгоров навишта мешавад ва Бил Обама Арсен аз масофаи бисёр наздик бе ягон шонс барои дарвозабон Шаҳобиддин Маҳмудзода тӯбро ба дарвоза равон карда истодааст. тағйирот дар ҳайати дастаи ҳосилот аз майдон гирифта мешавад. Далер Ёдгоров ки бо рақами 17 бозӣ мекард ва ба ҷои ӯ ба майдон ҳамлагар рақами 11 Абдухалил Боронов мебарад. Боронов акнун дар нақши ҳуҷумкунандаи марказӣ хоҳад буд ва Нуриддин Ҳамроқулову Шеридин Бобоев аз ду канор ба ӯ кӯмак мерасонанд. Далер Азизов дар лаҳзаҳои зарурӣ вақте лозим аст ки тӯбро бехато ба ҳамдастааш равон кунанд, баъзан вақт ба хатоҳо роҳ дода истодааст. худи шумо ин чизро мебинед, яъне дар иҷрои зарбаҳои аввали худ каме дучори мушкилӣ мешавад Далер Азизов.
тӯбро нигоҳ дошт Умарҷон Шарипов, ҳарчанд метавонист зудтар ба канори рост ҳам пас диҳад, аммо ин тавр нашуд. Биловама Арсен мавсими гузашта гуфтем хело натиҷаи хуб ва ҳунарнамои арзанда нишон дода буд дар ҳайати дастаи Файзкан. Ман ҳайати дастаи Файзкан пароканда шуд, тавре медонед, бисёр футболбозони хуб дар мавсими гузашта ҷамъ омада буданд ва аслан қабл аз оғози ҳар як чемпионат Файзканро дар қатори дастаҳои камбаҳои мусобиқа бисёриҳо дохил мекарданд, вале рафти мавсимҳои қаблӣ нишон дод ки на, Файзкан дастае ҳаст ки хеле хуб мубориза мебарад ва дар солҳои қаблӣ ки аслан мусобиқа аз се марҳила иборат буд, дар марҳилаҳои якуму дуюм дар панҷгонаи аввал ҷо мегирифтанд ва ин бисёр натиҷаҳои хубам буд аз сӯи дастаи ноҳияи восе. аммо бо дар назардошти мушкилиҳое ки вобаста ба майдони ин тим буд, аз дидои инфрасохтор албатта онҳо тайёр набуданд, даста ба лигаи якум гузаронида шуд ва мо мебинем ки бисёре аз бозигарони қаблӣ ин тим ба ҳайати бошгоҳи дигари лигаи олӣ гузаштанд. инҷо тағйиротҳо дар ҳайати дастаи Барқчӣ ҳоло дида мешавад. Раҳимов рақами 44 аз майдон гирифта шуд ва ба ҷои ӯ Шаҳзод Ашуров рақами 3 ба майдон баромад ва футболбози дигар ин Нуриддин Ориёмеҳри Нуриддин аст, рақами 11 ки ба майдон баромад, ҳуҷумкунандаи марказӣ ва ӯ ба ҷои ҳамдастааш Билол Бобоев акнун бозиро давом медиҳад. ҳамчунин бояд ёдовар шавам ки дар ҳайати дастаи Барқчӣ дар оғози қисми дуюм як нафари дигар ҳам аз курсии бозигарони эҳтиётӣ ба майдон баромада буд. инҷо фурсат барои Масрур Ғафуров аст. то ба охир мубориза мебарад Масрур, бори дуюм тӯбро соҳиб шуд, вале танҳо аст Масрур, аҳамият дед. як худи мубориза мебарад, дигарон барояш кӯмакҳои заруриро намерасонанд. хуб, аз курсии бозигарони эҳтиётӣ Зариф Зарифзода дар оғози қисми дуюм вориди майдон шуда буд. паси бисёрам хуб, имконият акнун барои Нуриддин Ҳамроқулов пайдо шуда истодааст, вале на, пеши роҳи ӯро гирифтанд. Умарҷон Шарипов як паси хато ва бо ҳамин тӯба аз майдон берун баромад. Шеридин Бобоев пас ба марказ, Шаҳром Сулаймонов паси навбатӣ ба Принсиме Ҷуниор буд. хуб, дар бораи футболбозони ҳайати эҳтиётӣ дастаи ҳосилот ман болотар гуфта гузаштам. дар курсии бозигарони эҳтиётӣ дастаи Барқчӣ ҳам бозигарони зиёде қарор доранд. саркарда аз дарвозабон Аҳмадбек Эшмуродов. ҷо шонси навбатӣ метавонад пайдо шавад ва чӣ гуна имконияти олӣ буд барои Шеридин Бобоев. боз ҳам ба суръатафзоии ӯро шумо дар ҳамон лаҳза дидед. бениҳоят хатарнок буд ин ҳуҷум. бори дигар бояд таваҷҷӯҳ кунем. аз маркази майдон партофти тӯб, инҷо дифогари канорӣ сари вақт наметавонад Бахтовар Ғайров пеши роҳи ин партофтро гирад. имконият пайдо шуд барои Шеридин Бобоев. зарбаи хатарноктарини иҷро кардаи ин футболбоз бошад аз паҳлӯи дарвоза гузашту аз майдон берун шуд. боз як шонси бисёр хуби дигар дар ихтиёри Шеридин буд. хуб, дар курсии футболбозони навбатҳои дастаи Барқчӣ ҳамчунин Миқдод Розиқов, Юнус Исматуллоев, Аҳмадҷони Абдусаттор, Мусо Қаҳоров, Муҳаммад Қурбонов, Муҳаммадҷон Орипов ва Ҳабибҷон Ҳамидов қарор доранд.
шаҳобиддин маҳмудзода аввали шуда дар ин ҳолат ба топ расид ва имкон надод ки бозигарони дастаи ҳосилот боз як шонси дигар пайдо кунанд. хело сусту заиф дар маҷмӯъ хатти дифои дастаи барқчӣ вақтҳои охир бозӣ дорад ва ҳамчунин бозигарони хатти миёнаи майдон махсусан гурӯҳи футболбозони тахрибкори дастаро ҳам бояд ёдовар шаванд ва ин чиз аз бозии қаблӣ муқобили дастаи хуҷанд дида мешавад. хотиратон бошад дар ҳамон бозӣ ҳам хуҷанд бениҳоят бартарии калон дошт дар баробари барқчӣ дар рафти бозӣ. ҳоло иҷозат дода мешавад ба иваз кардани футболбозон ва аз курсии бозигарони эҳтиётӣ тоҳирҷон тағоизода рақами 18 бояд ба майдон барояд. ҳамчунин саид мухтор азимов рақами 7 вориди майдон мешавад. саид мухтор ба ҷои умарҷон шарипов ба майдон баромада истодааст ва тавре гуфтем тоҳирҷон тағоизода ҳам акнун бозиро дар ҳайати асосӣ давом медиҳад. тоҳирҷон тағоизода ба ҷои шериддин бобоев вориди майдон шуд. боз як шонси дигар ва дар ин ҳолат акнун зарбаи бисёр ҳам хатарноки иҷро кардаи абдухалил бороновро дарвозабон шаҳобиддин маҳмудзода бартараф карда истодааст. ба танҳои худи абдухалил дар ҳамон лаҳза бубинед чӣ гуна аз дифоъгар мегузарад, вориди ҷаримагоҳ мешавад ва баъдан зарбаи худро иҷро мекунад. бениҳоят масъулияти калон дорад дар рафти бозии имрӯза шаҳобиддин маҳмудзода. аммо тавре гуфтем дифоъгарони дастааш ва ҳамчунин бозигарони хатти миёнаи майдон кӯмаки заруриро нарасонида истоданд барои бартараф кардани ҳамлаҳои дастаи ҳосилот. зеро шумораи ҳуҷумҳо ва вазъиятҳои хатарнок бо иштироки дастаи ҳосилот дар назди дарвозаи барқчӣ хело ва хело зиёд аст. аз эҳтимол дур нест ки ҳамон осебе ки қаблан шериддин бобоев гирифта буд шояд ба ӯ иҷозат намедод то поёни рақобати имрӯза дар ҳайати асосӣ бошад. аз ин рӯ сеюм мураббиёни дастаам ба хулоса омаданд ки ӯро иваз кунанд. малакай масъулияти асосӣ ва вазифаи аввалин дараҷае ки бар дӯши шериддин бобоев гузошта шуда буд дар нимаи аввал онро бо сарбаландӣ иҷро кард. саид мухтор пас медиҳад ба канор. инҷо акнун туба аз майдон берун шуд. аз назди дарвоза бояд ба бозӣ дароварда шавад. беҳтарин нишонзани рақобатҳои лигаи олии футболи кишвар баъд аз 5 давр элеке чибуэке блессинг ҳамлагари дастаи истиқлолии душанбе аст ки 5 гол дорад дар ҳисоби худ. ва шериддин бобоев акнун гуфтем аз ҳисоби голҳо бо 4 гол ба зинаи дуюми нишонзанҳои беҳтарин мебарояд. аммо дар маҷмӯъ баъд аз хотимаи бозиҳои даври мазкур дар бораи нишонзанҳои беҳтарин боз ҳам хоҳем гуфт.
یک بار دیگر ما وضعیت خطرناک رو البته دو تلاشایی که فوتبالبازان دسته برقچی دارن میتوانستیم ببینیم در نزدیکی جریمه‌گوی دسته حاصلات، اما چون پرتافتا اکثریتش برطرف کرده میشوند. مثل تو این دفعه از سوی شهزاد اشورов صورت گرفته بود. ضربه کنجی هم نتیجه نداد. نوریدین ҳамроқулов با سرعتی بلند به پیش حرکت میکند، اما پیش روی او رو در این لحظه اکنون بختیار غیورов گرفت. خب دوستان گرامی، من بالاتر گفتم که در موسم دومی بهترین نشانزنی مسابقه لیگ اولی شدنش شریدین بوبویف 14 گل زده بود. نمیدونید در بعضی از سرچشمه‌های دیگر حالا وقتی من تفتیش کرده برآمدم اونجا شماره گل‌های او رو در موسم 2019 وقتی دیگر بار بهترین نشانزن لیگ اولی شد شریدین بوبویف 16 گل معین کردند. شهرام سلیمانوف در نزدیک توپ پرتافتی او رو دیدیم، اما نه اونقدر گویم روانه شده بود به واسطه بر داخل جریمه‌گاه، اما در کوشش دوم به هر حال ارسالی بسیار خطرناک رو اجرا میکند شهرام سلیمانوف و ضربه بوسر زده نوریدین ҳамроқулов رو هم ما و شما تکرارا میبینیم. توجه کنید، بنیاد پرتافتی خوبه بود از سوی شهرام سلیمانوف و با سر نوریدین ҳамроқулов هم ضربه زد. در بسیاری از موردها دفاعگران مرکزی دسته برقچی نمیتوانند پیش راهی بازیگران حاصلات را، مثلا آن گروه فوتبالبازانی را که در داخل جریمه‌گاه هستند و الکی تیاری میبینند برای اجرای ضربه با سر بگیرند. این حالت چند دفعه شد دیده میشود و خوف و خطر از این سبب خیلی زیاد در نزد دروازه دسته برقچی با وجود آمده ایستاده است. الکی قسم زیادی از مخلصان دسته حاصلات با دل پر که نتیجه 3-0 است با قناعتمندی از نتیجه بازی امروزه میدان رو ترک کرده ایستادند. معمولا ما در کشورهای خارجی حالتی برعکس رو میبینیم، وقتی دل سرد میشوند از نتیجه مخلصان از ورزشگاه بیرون میبرند، یعنی احتمال باخت دستشون که زیادتر باشد بعد چون این حالت رو ما زیاد میبینیم. اما در ما من این چیز نه تنها در ورزشگاه مرکزی ناحیه فرخار بلکه در دیگر میدان ها هم دیده میشه. وقتی دسته میزبان غلبه‌اش معتمد باشد، باورناک باشد، حتما دیده می شود که چگونه مخلصان میدان را ترک میکنند. دو تغییرات نوبتی در جریان بازی امروزه در هیئت دسته حاصلات و این دو تغییرات آخرین است که اینک ما و شما میبینیم. از میدان گرفته می شود رقم 70 شهرام سلیمانوف و همچنین رقم 30 نوریدین ҳамроқулов. با جای آنها به میدان برآمده ایستادند رقم 88 رومیش جلیلوف و همچنین رقم 9 فرانسوا انگه. بار دیگر گل دومی زده شریدین بوبویف و لحظه خرسندی مخلصانی دسته حاصلات را برای ما و شما پیشنهاد میکنم. رومیش جلیلوف در سالهای قبلی یک موسم خود را در هیئت دسته روشن کلوب هم سپری کرده بود. این موسم 2022 بود. 2023 دیگر بار در هیئت استقلال نمایی کرد. اینک در موسم 2024
шарафи дастаи ҳосилотро акнун дифоъ карда истодааст. Як зарбаи дигар инҷо аз масофаи дур, аммо ин дафъа тавре мебинед зарба баланду ноаниқам буд. хуб, аз курсии бозигарони эҳтиётии дастаи ҳосилот ба ин тартиб: Ромиш Ҷалилов, Тоирҷон Тағойзода, Саид Мухтор Азимов, Франсуа Энеге ва Абдухалил Боронов вориди майдон шуданд. 5 тағйирот ба пуррагӣ дида шуд. аз курсии бозигарони эҳтиётии дастаи Барқчӣ бошад, мо ба майдон баромадани Ориёмеҳри Нуриддин, Шаҳзод Ашуров, Зариф Зарифзода. хуб, фикр дорам ҳамин се нафарро то ҳамин лаҳза шоҳид шудем. барои дастаи ҳосилот ки гуфтем бозиҳои қаблии хонагӣ бебарор буданд, имрӯз билохира имконият даст медиҳад то баъд аз 7 апрели соли 2024 ки дар бозии хонагии худ бар муқобили Куктош пирӯзӣ ба даст оварда буданд, дигар бора зафар ёбанд. дар ду бозии қаблӣ рӯзи 19 апрел муқобили Эсхата ва рӯзи 27 апрел зидди Регартадас дар хонаи худ футболбозони ҳосилот дучори бохт шуданд. умуман се бозии охир пай дар ҳам бо шикаст ҷамъбаст мешуд. аз ин сабаб каме фишор ҳам буд болои сари футболбозони истоди мураббиёни ин даста, аммо имрӯз онҳо хело бозии хуб аз нигоҳи мазмуну муҳтаво муқобили дастаи Барқчӣ нишон доданд. албатта ҳарифро ҳам бояд фаромӯш накунем ки имрӯз кадом даста муқобили ҳосилот бозӣ карда истодааст. вале қатъи назар аз ин ба ҳар ҳол тақрибан баъд як моҳ дигар бора пирӯзии дастаи ҳосилотро дар лигаи олӣ мову шумо гӯем наздик ҳастем бубинем. охирин ғалабаи онҳо дар бозӣ бо Хуҷанд буд рӯзи 12 апрел. дар сафар 3-1 зафар ёфта буданд. дар хонаи худ бошад бештар аз як моҳ шуд ки онҳо ғалаба карда наметавонанд дар назди мухлисони худ. Барқчӣ бошад ба эҳтимоли зиёд ба бохти сеюми пайдарҳами худ рӯбарӯ мегардад. қаблан аз Куктош, баъдан аз Хуҷанд ва инак имрӯз ба эҳтимоли зиёд аз ҳосилот дучори бохт мешаванд шогирдони Юсуф Рабиев. имконияти навбатии бисёрам хуб аст ва чӣ гуна олӣ аст. болои сари Шерафган Саидов тӯбро гузаронду баъдан имконият пайдо кард барои худ Бил Обама Арсен, вале зарбаи садааш тавре дидед каме баланд рафт. хело футболбози хуб аст Бил Обама Арсен. кам ҳолатҳое мешавад ки аз байни легионерҳои африқоӣ мо ба ин тартиб бозигарони хуберо пайдо мекунем, махсусан онҳое ки гӯем тақрибан бидуни муоинаи ибтидоӣ аз бисёре аз бошгоҳҳо ба даста ҷалб шудааст. дар ибтидо гӯем ҳангоми ҷалби чунин футболбозон баъзан вақт бошгоҳҳо ба хато ҳам роҳ медиҳанд. аммо тавре медонем Бил Обама Арсен мавсими гузашта ҳам ҳунарнамояш хуб буд ва мавсими кунунӣ ҳам фикр дорам ҳоло дар сатҳи зарурӣ ҳатман бозӣ карда метавонад. Шаҳобиддин Маҳмудзода бо ҳамроҳи дифоъгарони худ ин вазъиятро бартараф кард. қаблан дӯстони гиромӣ бояд ёдовар шавам ки то соли 2017 вақте ҳосилоти Фарход дар лигаи олӣ ҳунарнамояшро давом медод, бо Барқчӣ бозиҳои худро дар лигаи олӣ барпо карда буд. аммо ҷолиб ин аст ки дар 5 бозии охир байни ин ду даста дар лигаи олӣ дар мавсимҳои 2016 ва 2017 дастаҳои мазкур вақте бо ҳам рӯбарӯ шуда буданд, дастаи ҳосилот ягон ғалаба муқобили Барқчӣ надошт. дар ҳамон 5 набарди қаблӣ 4 дафъа Барқчӣ ҳисор ғалаба кардааст. як бозӣ бошад мусовӣ хотима ёфтааст. ин омори солҳои 2016 ва 2017 бозиҳои байни худи ин ду даста мебошад.
خب تغییرات در حیاتی دسته برقچی اینک از کرسی بازیگران احتیاطی رقم 30 احمد جونی عبدالستار به میدان برآمد. حالا مقداد روزیقов هم باید وارد میدان شود. رقم 19 مسعود غفورов از میدان گرفته شد. با جایش رقم 49 موسی قهارов به میدان برآمد و فوتبالبازی رقم 15 بختیار غیورов را مقداد روزیقов عوض کرد. وقتی اساسی رقابتی امروز هم خاتمه می‌یابد. دوستان گرامی، اینک برای ما معلوم کرده ایستادن 5 دقیقه وقت ایلوه شد. شاید هدف اساسی فوتبالبازی دسته برقچی اکنون در پایان رقابتی امروزه حداقل یک مرتبه گل زدن است به دروازه حریف. اما طبعا می‌بینید به این مقصد نائل شدن بسیار مشکل هم هست برای بازیگران دسته برقچی. من یادآور میشم که در دور آینده روزی 18 می دسته برقچی در خانه خود با رگرتداز بازی میکنند در شهر حصار و حریف امروز آنها دسته حاصلات باشد. روزی 17 می با پنچر در سفر هنرنمایی خواهد کرد. عظیموف پاسی او با همدستش اکنون مثل توپ رو از سوی یپبو کپاوا دیدیم به کناری دوست و پیشروی رومیش جلیلوف در این حالت گرفته می شود و او دیگر نتوانست حرکتش را سوی جریمه‌گاه حریف دوام دهد. عظیموف ضربه های خوب دارد از مسافه دور این فوتبال باز، اما در این حالت اکنون ضربه زدهش خبر دیدید بلند و نوانیق بود. یک بار دیگر حالتی که ضربه اجرا شد برای ما و شما تکرارم پیشنهاد میکنم. فرانسوا انگه اشاره کرده ایستاده است که با کجا پس دهد با عظیموف، اما طور دیدیم سعید مختار تصمیم گرفت در همان لحظه بخت خود را سنجد و ضربه بسیار قوی را سوی دروازه حریف روان کرد. امکانیتی نوبتی و فرانسوا انگه اینجا از دروازه‌بان هم میگذارد. گلی چهارم رو میبینیم یا نه؟ دروازه‌بان برگشت به موقع خود و اینجا شهاب‌الدین خیلی عالی هنرنمایی کرد و نداد امکانیت تا اینکه فرانسوا انگه هم با زدن گل موفق شود. ببینید در حالت اول پس چگونه زیبا بوده، از بین دفاعگران گذشت، انگه هم از دروازه‌بان فرار کرد، اما بعد از این تصمیم نگرفت که زود ضربه زند. باز هم نزدیکتر آمد. شهاب‌الدین محمودزاده موقع خود را اشغال کرده بود و پیش روی فرانسوا انگه را گرفته توانست. در مجموع یک بازی هجومکار از جانب دسته حاصلات در هفته رقابتی امروزه به پورگی به نظر رسید. برقچی هم در لحظه های معین کوشش میکرد هجوم های خطرناک خود را تشکیل دهد، اما
ба пуррагӣ ба ин ҳадафи худ шогирдони Юсуф Рабиев мушкил ба пуррагӣ ноил шуда натавонистанд ва мушкилои зиёде ҳам барои онҳо пеш омад. Шарафган Саидов ирсоли ту ба сӯи ӯ, аммо ин ҳолатро бартараф мекунад Япеву Капава. дақиқаи охирини илова гардида муборизаи футболбозони ҳар ду даста давом дорад. Ҷовидон Хушвақтов пас медиҳад ба Аҳмадҷони Абдусаттор, аммо туп то ба Аҳмадҷон рафта нарасид. гуфтем тамоми талошҳои футболбозони дастаи Бахчӣ ба он равона шудааст ки ҳадяқал як гол занад. оё чунин имконият дар охири бозӣ барояшон пайдо мешавад ё на? ба эҳтимоли зиёд акнун метавонем бигӯем ки на, чунин фурсат ҳам дар охири бозӣ барои дастаи меҳмон пайдо нашуда истодааст. ғалабаи мутамад ва боварибахши дастаи ҳосилот дар бозии даври шашум муқобили Барқчӣ то ҳамин лаҳзаҳо ба қайд гирифта шуда истодааст. ҳисоб 3-0. ғалабаи калон ҳам ҳаст гӯем хато нахоҳад буд, чун маъмулан вақте тафовут 3 голро ташкил медиҳад он ҳамчун ғалабаи бузурги як даста муқобили дастаи дигар эътироф мешавад. ва довари марказ дар ҳамин лаҳзаҳо садои хуштаки худро баланд мекунад. Гулмуроди Саъдулло барои мо шумо дарак медиҳад. аз анҷоми рақобати имрӯза ҳисоб тавре мебинем 3-0 ба фоидаи дастаи ҳосилот аст. ҳосилот имрӯз дар назди мухлисони худ хело намои хуб нишон дод. натиҷаи арзанда, бозии ҳуҷумкору диданӣ ва шогирдони Алишер Тухтаев соҳиби 3 имтиёзи зарури мешаванд. 2 голро Шеридин Бобоев ва 1 голи дигарро Бил Обама Арсен ба ҳадаф расонданд. бисёри сипос мекунам ки тӯли муддат моро ҳамроҳӣ кардед. дар назди микрофон Шорeh Парвизи Маҳмудамин буд. то дидорҳои дигар сеҳатманду пирӯз бошед. хайр.